Инсон аз як коғази беарзиши пул сохт, аммо пул дар ин давру замона аз инсонҳо чизҳое ки насохт. Ҳамин аст, ки мегӯяд: ҳам падар, ҳам модари мо пул шуд, ҳам бародар, хоҳари мо пул шуд. Меҳри одамҳо зи одам дур шуд, одами бепул ба чашм бенур шуд. Бисёр хуб гуфтааст. Пул агар дорӣ, туро ҳурмат кунанд, пул надорӣ, гар туро туҳмат кунанд. Пул чӣ ширин будааст, ки доимо аз паяш бедодиву ғурбат кунанд. Аммо мо даст ба дуо мебардорем, талаби онро мекунем, ки эй Худоё, бандагонро ақл деҳ, вақти мурдан як кафанро нақд деҳ, чунки донанд, дӯсти ҷонӣ пул нест, дӯсти ҷониро ба мо дар асл деҳ. Барои он нафароне, ки ин қадар ба моли дунё дилбастаанд, ёди ду мисра шеър аст, ки мегӯяд: пули дунё дастгират нест рӯзи моҷаро, молу мулкат аз сарат монад, дилеро пос дор. Ассалому.